курси имрӯза рубл ба тоҷикӣ 2587 рубл ва мешида 387 сомон. Яъне ки ман ҳамин ду сайт имрӯз 387 сомон вивод кардам. салом алейкум дӯстони азиз, имрӯз абзор видео дар бораи сайти Ависо мешавад ки сайти Ависоро ман давно видео кардаги партофтагӣ будам. ҳозир бо медароем сайта фильтр мезанем, яъне ки ай ҳама дарои осонша пулкоркуниро барои шумо нишон медиҳам ки сайти бевлажения 4 сола ки кор кеса бе ягон хел проблема платид мекунад. ва дар сайти кеш центр боша 16 январ то 22 январ аксия рафтеса 10% дига ай депозитои мо баланд карда мешавад. аввал мегзарем ба сайти Ависо, ҳамаша барои шумо мефаҳмонам. ай сайти Ависо ҳам вивод мекунем, баъд далше ба кеш центр мегзарем. ҳозир ҳамаша фильтр мезанем, ҳамаша барои шумо нишон медиҳем. иҷадан кор кардаш осона не ки барои ман як минус дорад ки ҳозир ман мегӯям ки ҳам минусаш чия. барои регистратсия кардан дар боло регистратсия нависта шудааст, ба регистратсия медароем ва дар инҷа мо регистратсия мекунем. дар якам логинмона меонем, мо логинмона ба англисӣ меонем, чӣ хеле ки дар инҷа нависагие. масалан сайна кардин 3 чӣ меонен мерава. баъд дар дин боша имейлтона меонен, дар сеюм ягон парол интихоб мекунен, тамом. ва дар инҷа регистратсия мекунем. вақте ки шумо регистратсия карден, аккаунтон ҳам хелие ягон хел ҷои қинӣ надоре, ягон хел ташвиш накашен. барое ки ман дар ин сайт дар соли 2021 регистратсия кардагим, ман дар инҷа бисёри баъд реклама харидагиам ва ягон вақтиам дар инҷа ман кор мекунам. пешай ҳама ман барои шумо як чиза мехоҳам бифаҳмонам дар бораи рейтингтон, дар бораи ҳамаи чӣ ки вақте ки шумо дар сайт регистратсия кардем, барои шумо рейтинги новичок аст, стажёр ва дар боло нигоҳ кунед, дар мад 225 аст, статусам бригадир. агар ки ба ҳамин рейтинг дароем ва шумо дар инҷа рейтингтона дида метавонед. вақте ки регистратсия кардем, стажёрен, шумо дар як рӯз метавонед ки 10 рубл вивод кунед. то чанде ки шумо дар сайтҳо бисёр кор мекунед, барои шумо бисёр бал ҷамъ шидан мегирад ва рейтингтон хестан мегирад. шумои рейтинг якма сраза гузашта метавонед. вақте ки регистратсия карден, якчанд заданиро уже тамом карден, рейтингтон работида мегзарад. вақте ки работида гузаштен, уже шумо метавонед ки дар як рӯз то 50 рубла вивод кунед. рейтинги ман бригадира ман метавонам ки дар як рӯз 150 рубл вивод кунам. ва аввал мо ба настройка медароем ва дар инҷа мо кашлокомона сохранид мекунем. метавонед ки пер кашлоктона сохранид кунед ё ки киви кашлоктона сохранид кунед. барои ҳамаи рефералома авторефбек мондагим. авторефбек яъне ки шумо чӣ қадаре ки кор мекунед, ай рефералка чанд қадаре ки мада ҷамъ мешава, 50%ш дар баланси шумо рафтан мегирад. ай пуле ки дар рефералкаи ман меяд, 50%ш дар шумо мерава. ва ай ҳамада хуб мо сар мекунем ба задани иҷада задани нависагӣ, ба задани медароем. ютуб и чизош аҳамият надиҳем ки ё капек платид мекунанд ва иҷада заданиёшам бисёре ба 2483 та задания ҳай. ман бисёри баҷа заданиам пир кардагиам, дар баланси ман 57 рубла 20 копейка. бо иҷада чанд та дига шоли дар проверка иҷада ман ҳами як минус гуфтам дорам. минусаш ҳамияе ки вақте ки мо заданиро иҷро мекунем, пул автоматически дар баланс мо намеяд, то модератор проверка накунад. ай мара қариб хелаша проверка кардагиан, оли боям қайдгаш дар обработка ёшам ки проверка кунам модератор, бо пул дар баланс дабаёи чидан мегирад. ва шумо дар боло нигоҳ кунед, все категории нависагӣ, баъд дар бараш нигоҳ кунед, значоки боло поёне. агар ки мо ба ҳамин дароем, вақте ки фильтр кардем, тамоми намиҷа ҳамаи чизош пайдо мешавад. метавонед ки шумо ай ютуб ай регистратсия ҳамаш боло шуда нависагие. баъд бо иҷа нигоҳ кунед телеграма, агар ки бисёр медонам ки телеграм дорен, ай телеграмам инҷада хуби баъд кор карда мешавад, барое ки заданиёш бисёри баъд ай телеграм ай 20 копек сар мешавад, то 1 рубла платид мекунам. барое ки ман худам иҷро кардагим, ай 20 копекаш то 1 рубла платид кардагим. ростаки заданиро мондагиан, ҳамаш осоне, ҳамаш дар описаниаш нависагия. медрои подписатсия мекунӣ, ё ки скриншот мекунӣ, ё ки логин таравон мекунӣ, тамом. отправид мекунӣ, модератор проверка мекуна, пул дар балансит мегзара. ҳастаи модераторое ки онлайне, дар байни 5-10 минут проверка мекунам, пул дар балансит мегзара. ва ҳастаи модераторое ки шояд пага проверка кунан, ҳам хеле се равно пул дар балансит мегзара. ба телеграм медароем ва аллакай дар айни ҳол 78 задани дар телеграм аста. иҷа ман мегӯм ку ами ба дараҷаи ай телеграм бисёр дорад ки ҳозир шумо ҳама амира тамом кунед, бо пайдо шидан мегирад. барое ки ман 100 чанд задани будак, ман ядофам ҳамаша тамом кардагӣ будам. ба бегара медрои бо 30-40 задани дига аста. масалан ай заданиро бинед ки мега дар телеграм группа бидроен, 10 та сообщение бинависен ва барои задани 3 рубл 70 копек метавонед ки ягон хел звездочка надорад. барое ки оли ира кам кор кардагиам.
ва кадомиш ки нигоҳ кунем капе ки платин мекунад звездош бисёра. Значит ки одамо бисёри бад кор ки ҳастанд, ҳаман отзывш мондагия, лайкш мондагия, на ҳамин ҳисоб звездавош бисёра, ина 80 капек, 30 капек, 25 капек ва ҳам хеле кадомиш ки маъқултон нашава. Масалан ҳамун 3 рублае ки гуфтам ва ҳамун 3 рубла медроим, описанияша мехонем ки чӣ нависагия. Маъқулмон намешава, заданиро X мекунем, дальши кор кардан мегирем. ва заданиш ҳам хеле мега ки ҳамин номи ҳамин Александр Гаврилова кия мега ки ваш сар бинависен 10 бор ҳам хеле менависен, тамом не ки бо ҳамора скриншот мекунем, баъд бо даиҷа равон мекунем. Барое ки мана дар кор нестай, ол нигоҳ кунем ки ол ягон каси заданиро, як кас зами заданиро оли иҷро кардагӣ, ол дар проверка. Не ки шумо нигоҳ кунем ки агар ки заданиҳо дар дромен адобре ненависагӣ, савзае ки агар ки ҳаминҷа бисёр боша, значит ки задани платид мекунад. Агар ки отказ боша, навиҷа сархо бисёрае. Метавонем ки бефоида худтон ғам натен, пареш накунем. Назад мекунем, ҳамун задане ки 3 рублае, даиҷа нигоҳ кунем, X нависагӣ, мо X мекунем, ин мусоркада мерава. Тамом, дига мо инро кор намекунем. Агар ки мо сайта обновӣ танкунем, ӯ задани аиҷа гум мешава. Иҷа заданиҳои нав пайдо шудан мегирад. Подписатся на канал мега Telegram каналда бояд ки мо подписатся кунем. Вақтон даиҷа бихонем ки чӣ нависагия. Чӣ хеле ки десен задани платид мекунад, аллакай 482 нафара платид кардагия ва бихонем описаниеша чӣ нависагия. Мега ки дар Telegram канал подписатся кун ва ягон реакциямон тамом. Ва ай канал то 3 рӯза баромадан мумкин неста. ва дар отчёт чӣ боша, ники Telegram-уна мемонем. Баъд дар поёниш приступид к выполнению нависагия ба ин дароем. Просто ки мо дар ҳамин Telegram канал подписатся мекунем ва дар лабои постиш ягон реакция мемонем, тамом. Вақте ки реакция мондем, баъд ники Telegram-а ҳама медонад, ҳама ники Telegram хича медонад ки ҳам профили Telegram-тон дорен, через собачка сарамша метонем ки копировать кунем. Дар як хел заданиҳо нависагия ки скриншот кунем. Вақте ки ҳамин шумо подписатся кардем, просто ки ҳам профиля скриншот мекунем, тамом. Обратно ба сайт медароем. Дар ҳаминҷа метонем ки мо ники Telegram-уна ҳамин хел равон кунем. Масалан сайна кардина ягон чи ҳам ники Telegram-тон ки ҳаста мемонед, отправить отчёт мекунем, тамом. ва ман ники Telegram-а мондам равон кардам. Вақте ки ники Telegram-уна ки мондем равон кардем, ҳам хеле спасибо ваш отчёт принят нависагия. Тамом, ин заданиеша мо иҷро ки метонем ки ҳамин хел иҷро карда бирем. ва то он вақте ки шумо подписатся кардем, бихоҳем ки ҳамин хели заданиҳоиро агар ки шумо иҷро кардем дар назартон дар пешишимтон натова, просто ки шумо сайта обновид мекунем, тамом. Заданиятон ҳамин хел кабута қати аждани обработка менависад ва худтон дида метонед. Метонем ки дига дар ӯ заданиш надароем. ва ин задани дигари шишан Telegram 25 копек платид мекунад. Подписатся мекунем, дар последний посташ ягон лайк мемонем, тамом. Мебинем ки барои мо чӣ гуфтагиё ки скриншот мекунем ё ки логинмона равон мекунем. ва ин заданиш дани 450 нафара уже платид кардагия. Нависагия ки дар ҳамин Telegram канал подписатся мекунем. Дар охирон посташ ягон лайк мемонем, баъд скриншот мекунем. Чӣ хеле ки нависагия скриншот кунем ки он посте ки шумо лайк мондагиен ва подписатся кардагитон битова. Приступид мекунем. Дар канал подписатся мекунем ва он лайки гуфтагиша дар ҳаминҷа мемонем, тамом. Аллакай лайки мо метова дар ҳамин канал ва скриншотш мекунем. Обратно ба сайт медароем ва виберед файл мекунем, ҳамун фоткаи скриншот кардагимона дар ҳаминҷа мемонем. Вақте ки фоткатон намонден, отправить отчёт мекунем, тамом. ва нигоҳ кунем ки заданиямонан дар обработка рафта ва кадом модератори дига задани моро проверка кардагивуд, бо пул дар баланси мо ҷамъ шид. шумо дар омаден, аввал нигоҳ кунем ки ҳам кадомиш ки звездош бисёр боша, шумо аввал ҳамиёша кор кунем. Барое ки ёра тезда ки платид мекунад, барои ҳамин ҳама лайкшон мондагия, барое ки тез платид мекунад. ай Telegram вообще заданиёш ки ками бад нестад, то чанде ки шумо пур мекунед, метонем ки ҳам бишинен кор кардан бигирен. Ҳаминҷа ҳамаи намучаст, ай регистрация, ай Telegram, ай YouTube, ай клик, ай бо социални сети ёз медароем, ку мебинем социални сетиш да чия. Ва социални сети чӣ медароем? Ва бо ай социални сети 276 задани дига аст. Бо ҳамин да социални сети иҷада бо ҳамун вконтакт, ай Instagram, ай Telegram, ай Twitter, бо ҳамаш бо да ҳаминҷа ҳаст. Одноклассники, ҳамин чизе ки дар кортон боша, ҳамаш осонае. Галасовой вконтакт нависагия, мо бояд ки дароем ягон касда голостем, ба ҳамин задани медароем, барои задани 30 копек платид мекардем. ва нигоҳ кунем ки 152 нафара платид кардагия ва кадом мошенникиро отказ кардагия. ва дар вконтакт чӣ боша, просто ки як клик мекунем, бароем клик кардагии мо 30 копек дар баланси мо мета. ба ҳам силка медароем, дар ҳамҷа галасоват нависагия, ба ҳам клик мекунем, ҳам номери голоса дар ҳамҷа равон мекунем ва проверка мекунем, 30 копек дар баланси мо мегзара.
ба силкаш медароем. вақте ки голос додем тамом, баъд хеле галочка ки пайдо шид, баъд номери голоса копировать мекунем, обратно ба сайт медароем ва номери голос дар инҷа мемонем, отправить отчет мекунем, тамом. ишани проверка мекунам, пул дар балансмон мегзара. метавонем ки чем ай регистрация кардан дар сайтҳо барои шумо қиин ки боша ва шумо дар телеграм кор кунед ёки дар социални сети мемоненш ва тамом. баъд мо ай сайт пула чӣ хеле мегирем. дар баланси ма 57 рублай ба основной счет медароем ва ма мегирем дар пер кашлока интихоб мекунем ва барои мо ҳам хеле як капча ҳами стрелкара то охира мебарем, выплатить мекунем, тамом. ва тамом, аллакай пул дар баланси мо гузашт. дар ин сайтам пул автоматически мегзара. бо медароем ба пер кашлок ва мебинем 54 рубл 12 копеек дар баланси ма гузаштак. бо комментария дора ки айму сайти ависоен. дар ин сайт намедон минимал каш ай 1 рубл ки ай 2 рубл ки шумо метавонед ки пултона бигирен. ва фикрам ки ай 1 рубл ами 1 рубл ки ҷамъ кен сразу метавонед ки пултона бигирен. сайт 4 сола платит кесте ва ҳамин хел тозира платит мекунад. ва мегзарем ба сайти кеш центр. аю сайтам пула вивод мекунем ва дар бораи аксияшан мефаҳмем. сайти кеш центр аллакай 60 рӯз зиёдай кор кестем ва дар ин сайтам кор кестем ва тӯли 2 моҳае ки мо ҳамин сайт бе ягон хел проблема пул гирифтесем. сайт ягон хел кеш пойн надора, ягон хел проблема надора, тозира платит мекунад. шумо метавонед ки ягон хел ташвиш накашед. барое ки сайт ай депозит 150% платит мекард, ай 16 январ то 22 январа 160% шудаги. агар кадоме ки ай 16 январ то 22 январа пополнение мекуна, депозиташ 160% мешава. 150 нева 160% мешава. агар бо кадоме ки ай баъди 22 пополнение мекуна, бо ҳам 150% мерава. депозити ма дар ин аккаунтум ай 8000 рубл зиёд. доходи ҳаррӯзаи ма 209 рубл. вақтон дар инҷа метавонем ки бинен ма чанд рубл пополнение кардем. барои чи доходи ма 209 рубл шудаги. ба увеличит медароем. дар инҷа мо скорса мемонем, дар боло ба рубл нишонаш метавонем. масалан 800 хеш скорс монем 8000 рубл мешавад. доход дар рӯз 204 рубл мешавад. яки доходи ма дар рӯз 209 рубл. дар ин сайт аллакай мо 2 моҳ мешавад кор кесем бе ягон хел проблема, ягон хел кеш поинт ё ягон хел бал надора. ҳозира мо пуломуна вивод кестем. агар ки бихоҳед чанд рубле ки пополнить кунед, агар дар инҷа 10 хеш скорс монем, дар боло худаш ба рубл нишонаш метавад. яъне мешавад 100 рубл. агар ки мо 1000 рубл пополнить кунем, бо 10 хеш скорси дига дар балансмон подарка мекунад. фарқ надорад шумо чанд қариб пополнить кардани бошед, оплатит мекунем ва мо дар инҷа через пер кашлок оплатит мекунем ва дар боло рубла мо интихоб мекунем, подтвердить мекунем, я бор дига оплатить счет мекунем ва дар инҷа худтон интихоб мекунем, ёки через программаш медароем, ёки через Chrome медароем. просто ки подтвердить мекунем, тамом пул ки дар баланстон добавичи сразу автоматически майнинг сар мешавад ва ҳамин хел майнингтон сар мешавад. дар боло нигоҳ кунед, сабрат навистага, сабрат мекунем ва дар баланси асосии ма 1073 рубли дига будак ва баланси асосии ма шидак 2557 рубл. вивод средства мекунем. вақте ки вивод средства кунем, то дар инҷа автоматически пул дар баланси ҳами барои вивод кардантон добавид мешавад. шумо ягон ҷоша намерасем, просто ки снят мекунем, тамом, пул автоматически дар пер кашлоктон мегзарад. снят мекунем ва тамом 2557 рубле ки ма заказ кардам уже дар пер кашлоки ма смс омад. ҳозир медароем ва ба пер кашлок мебинем. 2557 рубле ки мо вивод кардем, ҳисоби комиссия дар баланси мо гузашт 2533 рубл. сайт 100% платит кеса. ина мо қариб 2 моҳае ки мо ҳамин сайт пул гирифтесем. бо ма доход ма дар ин аккаунтум зиёди бад кардем ва ҳамин хел ҳар рӯз 200 рубли бо ҷамъ шидан мегирад. силкаи сайто дар комментария ва дар описанияи видео монда мешавад.